Подошел молодой человек, они вдвоем были. То ҳатто номша намега. Туда-сюда, слово за слово. Свидание назначил. Ӯ маъқул кардани хиштоманда никак. Любовь с первого взгляда была, что было? Красавчик был, молодой. На самом деле хочет жениться на моей дочери. Нашунавидам, ки гуфта боша, ки мара Тоҷикистон намефора. Мир, счастье, чтобы было на земле, везде, везде. В каждом доме, и на земле, в мире, во всем мире. Отец у меня родился в Пермской области, в России, в январе 1932 года. Шевкунов Анатолий Дмитриевич. Мама моя с мая 1931 года рождения. Встретилась с моим папой, познакомились они. Он после армии, тогда 4 года служили в армии. Она работала на этом, на трамвае. Сначала этот была кондуктором, училась, выучилась, работала. Там они познакомились. После армии он поехал домой и сразу вернулся. Так они поженились. В 1956 году они уже поженились, в 1956 году. Уже поженились, уже семью создали. Отец пошел работать на завод крановщиком, завод железнобетонных изделий. Мама после кондуктора выучилась на вагоновожатую, трамвай. Так они и жили до этого, уже так остались. Потом в 58 году брат родился у меня, в 61 году я родилась. Потом школа началась, в школе учились мы. В школе сначала у нас специальная школа была до второго класса. Английский язык с первого класса уже тогда экспериментально было, преподавали. Потом на новую квартиру переехали, уже этого не было. Уже потом там с пятого класса, как по программе, уже французский язык был. Уже английский уже училась. Нормально, все хорошо, ну, по праздникам парки, гуляния. В 77 году школу окончила. Это все было в городе Ташкенте. Там же выучилась на этот, потом после школы пошла, выучилась на швею. На швею выучилась. Потом до замужества работала на фабрике. Падари мо Назаров Раҷабалӣ, аълочии маорифи халқи СССР, соли таваллудш 1925, иштирокчии Ҷанги Бузурги Ватанӣ. Модармон боша Иззатова Оламбӣ, хай, соҳибхона буд, соҳибхоназан буд, соҳиби ҳафт фарзанд. Соли таваллудш 1928, аввали худам 20 январи 1960. Мо таваллудшудаи ҳамин ноҳияем. Соли 67 синфи як ҳамин мактаби Лоҳутида дохил шудем. Соли 77 тамом кардем. 77 то 80 институти педагогии шаҳри Душанбеда факултети математикада хондем. Баъди аз соли 81 то 88 дар донишгоҳи инженери ирригатсияи шаҳри Ташкент дохил шудем. 85 год, сентябрь месяц был. Мы с подругами я отдыхали вечером. Или суббота была, или воскресенье. Выходной день было. С подругами гуляли мы, потом разошлись все. И подруги ушли кому куда. В городе как? Один на метро, один на автобус, разошлись. Соати 11 шава метрода мехамбум. Ҳамсари мо ояндаш ай кор мехамбам метрода, метрои «Дружба народов» шаҳри Ташкента. Я в метро спустилась. Спустилась, как обычно, чтобы ехать домой. Подошел. Подошел молодой человек, они вдвоем были. Начал, что, куда, почему знакомиться. Ну, как обычно молодые люди знакомятся. Хеле гапгапҳоро кардем, метро омад тарафи ӯ, сувор шудем, маам хатиш рафтем. Уҷо ай метро биромадем, бо троллейбусда сувор шудем, троллейбусда рафтем то дандари подъездшона. Ба гуфтем, ки агар ки нум та нагӯ, то ҳатто нумша намега. И стоим, разговариваем. В общем, туда-сюда, слово за слово. Свидание назначил. Дар Ташкент кинотеатро бисёр буд, фақат ҳами кинои бадеӣ да мерафт, кино ҳамаш кинои бадеӣ буд. В один кинотеатр пошли, что-то там нам кино не понравилось, я сейчас не помню название. По парку погуляли. В октябре их забрали на хлопок. Студент третьего курса был. Забрали на хлопок в октябре. В декабре с хлопка приехал. Тогда телефонов не было, мы разговаривать не могли. Но одно-два письма написали. Приехал с хлопка, потом Як муддаму марам уже синни солум 26 за гуфтум, ки ака қатъи падару модари худ шиносидан накора. Хонашон гап зада, як рӯз ёдих рафтем, баъд посидели, поговорили. Он тогда на тот момент был студентом, жил в общежитии. Очаш, холаш раҳматӣ, тётя Лена мегуфтанд, бачаҳои тётя Лена, Виктор, Сергей раҳматиёву ҳама гузаштанд. Ӯ маъқул кардани хиштоманда никак ата очата меёрӣ, ата очата меёрӣ, розигиҳоро мепурсем. Когда встретила я его, да, ну, я не знаю, или мне на тот момент так показалось, или я не знаю, аму это любовь с первого взгляда была, что было. Красавчик был, молодой, красивый, я не знаю, я даже его когда встретила, я не подумала, что это таджик. Ха, хестем, хуб омадем иҷода, омадем иҷа, падарму хай аълочи маориф, хай ба розигӣ шадод, боз 3,5 ҳазор сум мега дар ҷебакам дохт. Бачам, ман агар тӯй омад, омад, наомад, ака таравӣ мекунам. Акам ҳам аълочи маорифи халқи СССР, муаллими географ, биолога. Баъд рафтем очаи занака, гуфтем, ки инам хеле на самом деле хочешь жениться на моей дочери. Баъд иҷозат дод, рафтем, аризаро додем, аризаро додем, як моҳ иҷозат кардем, 11 январи 1986 баъд мо хонадор шудем. Его родители не были. Мы когда на свадьбу их пригласили, они нам написали этот: снега много, не можем выехать. Не, не приехали. Не приехали, но эти были, родственники были. Боду ҳавои Тоҷикистона, як хоки ватана ба ҳазор давлат савлати дигар ҷо наметавам. Ман зодаи ҳамин Тоҷикистонам, ман бояд ки барои халқи худам хизмат кунам. Моро Вазорати кишоварзии Тоҷикистон мутахассис тайёр кардан дар равон кардагиай. Мо бурем, бояд ҳай занг гирифтем, гуфта бигардем, дар ҳамон бигардем. Аммо ҳар як рафтагӣ, мо 35 нафар рафта будем, ягон тамо наметавонистем омада, барои ки мо ҳамамон ҳамҷо занг гирифтем, бо ҳамамон гашта омадем ҳаминҷа. Я даже не знала, что есть такой город Куляб. Душанбе, естественно, я знала, а вот маленькие города я, конечно, не знала. Куляб я не знала. Понятия не имела, что это такое. что такие города есть. Ну, как обычно. Мы даже вот в горы ездили, когда на этот, там, отдыхать в Ташкенте, в Чимган ездили туда-сюда. И когда едешь на автобусе, уже ближе к горам подъезжаешь, смотрю, вот такие домики в этом, аму в горах. Думаю: «Господи, как здесь люди живут?» Ну, то, что я в городе родилась, то, что я ничего этого не видела, мне это удивительно было. Потом я, когда сюда приехала, говорю: «Мне Бог показал, как люди живут, как это бывает». Мо моҳи июли 88 ҳамин Лоҳутӣ омадем. Раҳматӣ падару модармон ҳаёт буданд, моро нағз қабул карданд. Хуштоман мамома буд, Чавкунова Мария Афанасьевна. Хорошо приняли. Тем более уже дети были, ребенок был, их уже один уже готовый был, второй на подходе был. Баъд камкам эрод гирифт, камкам эрод гирифт, ки ана ака, ту дар Ташкент хона харидиву иҷо омадӣ, иҷо омадӣ, на глушия, иҷа қишлоқ, туда сюда. Ман гуфтам, ки ман мамзелиш мегуфтам, мамзел и як ҳисси ватандӯстӣ буд. Мо да кару фар шаҳри оводам, миллионери шумо дар кор нест, гуфтам. Мада лишь бы барои халқи ватани худам, барои диёри худам хизмат кунем. Мара давлат, ҳукумат, учход партия, правительство мекунан, рӯӣ кардаге, мо ҳаминҷода мемонем. Ака, глушия пулушия хеле ки боша, ба моро ватан монай. Мо бояд ки ватанмона ранги ҳам ватанои шумо боре овод кунем. Я только на русском языке общалась. Я не понимала совершенно ничего, ни одного слова. Даже мне не этот было, как сказать. А на слух даже я не могла, вот что услышу, даже повторить не могла, на слух еще не воспринимала эти слова. Потом тихо, тихо, тихо начала уже этот, уже привыкла, уже начала этот. Ну, а простой, вот простой язык, что-нибудь могу сказать по-таджикски. Дар як қишлоқи дусадбанаҳа ягон каса намешиноса. Аввали омадимуда як сол, 2 сол ҳами шабо камкам гиря мекард. Мепурсидим: «Эда, духтар, чӣ дард дорӣ, гушнаи, ташнаи?» Баъд падармон, ки педагог буданд, бачаам, гуфт, духтари мардак ай мулки бегона овардӣ, мефора, намефора, зиқ мешавад. Скучно было. Не могла привыкнуть сначала, потому что никого не было. Ну, потом тихо, тихо, тихо как-то, ну, я сначала дома сидела, эти, вязала. Ко мне приходили вот один-два этих, приходили, вязали этот. В основном джемпыр, амтари, много не этот. Потом, так как я шила, уже одному шила, второму шила, уже реклама стала. Уже стали приносить мне домой, шила я эти платья их национальные. Я раньше их не видела, не шила, но здесь уже научилась. Уже одно платье взяла для этого, для образца, потом начали, начали, начали приходить. Шила, дома шила. Мо ҳамун чиз да ухай эҳтиёҷманд набудем, не ки барое ки ҳамун чиз да чиз шава, ҳеч ба ҳамун кору бор шава, дамаш намезадем. Баъде ки бо дар ин мактаб ҳисоби донишгоҳи касбии техникии ноҳия курс рӯй кардан, баъд гуфтам, ки биё, ака, дигари ҷемпирбофӣ тамом, шонаҳот куз мешавад, худо мегирад, бо ма ягон зангир пангир нашав, биё иҷода бо мактаб да дарс битие, курси дузандагира. Девчонок учила я шить. АйПТУ, как этот быт, филиал быт. В школе группа была АйПТУ, Амтари. Когда уже начала работать, уже привыкла, уже общение началось, уже я начала чуть-чуть понимать таджикский, уже легче мне стало. Мардуми деҳаи Лоҳутӣ нисбати накӯкории ин зан бисёр васф мекунанд, чунки дар аксари маъракаҳои дар ҳудуди Маҳалли Лоҳутӣ буда, он кас иштирок мекунанд. Ҳатто бигем, гули сари сабад боша, хато намекунем. Амр агар хуш гузарад, мега, зиндагии Хизр камай, варна нохуш гузарад, ними нафас бисёрай. Ҳамин мобайнода агар ягон недоразумение мешид, ягон якдигар нофаҳмӣ мешид, ма фикр мекунем, ки мо 36 сол наметавонистем зиндагӣ карда. Олиам хеле ай Худои таоло боварӣ дорем, ки бо 36 не, бо 56 сол дига мо онҷа бояд катагӣ кунем. Апаи Валентина дар тарбияи фарзандо беҳад тарбияи хуб кардагиай. Духтари калонияш муаллимай, духтари дуюмгинааш духтур аст. Писарона ҳардуяшонро хонон. Ами ду духтару ду писар дорад, ҳамааш хондагиянд. Дети слушают старших, уважают. Это сейчас не везде есть. У нас вот четверо детей выросли, они вот так вот в открытую с отцом не могут шутить, разговаривать. Если что-то, вот какой-то вопрос, все через меня. Мне говорят, я ему говорю. Он говорит: «Ну я же понимаю, не могут мне сказать. Я же, — говорит, — не съем никого». Некий просто вот его строгость, его вот это вот воспитание детей, они с ним напрямую даже не могут вот так вот запросто общаться не могут. Вот это вот и хорошо, и с одной стороны хорошо, дети слушают, уважают старших, слушаются, да, вот расхлябанность не, нету, вот это вот, нормально все это. Чӣ қадар зиндагии хуб доранд, чӣ қадар мумкин хусусиятҳои зиндагиву хусусиятҳои оилаи амио мумкин барои дигарон намуна бошанд, мумкин пандам шаванд барои дигарон, ки ами одамо, амин кас, мисол, чӣ қадар фарзандои хуб ба воя расондагиай. И оиладорӣ кори якрӯза, дурӯза нест. Оиладорӣ як амрияй. Ана худмонда мегуфтанд, ки ҳафт бор чен, ки як бор бубар. Барои ҳамин ҳама тарафа омӯзиш кардан, ко ҳиссиётотона нисбати ҳаму интихоб кардагитон, рафту рафтори худата, аввал чӣ мехоҳӣ, именно худат чӣ мехоҳӣ. Оиладорӣ як зайле аст, ки нисбати занак мардакда уҳдадориш баъзитарай. Честно признаюсь, я на базар редко-редко хожу. Он сам продукты, продукты, что надо, сам этот, сам приносит, он меня не спрашивает. Утром откроет холодильник, смотрит, что есть, что нету. Это и по его части. Я, если поеду на базар, я даже продукты, если с магазина что-то возьму, возьму. А вот базар, картошка, лук, вот это все вообще... Я даже не знаю, сколько это стоит. Акай Мирзовалӣ, зани акай Мирзовалӣ, агар ба шарти як хулоса бироранд, як сабақ шава барои ҳамаи одамо, ки як миллати рус, як миллати тоҷик чӣ қадар хуб зиндагӣ мекунанд, чӣ қадар якдигарфаҳмӣ доранд. Агар бачаҳои мо, ки бо тоҷик зиндагӣ мекунанд, оила барпо мекунанд, агар ҳамин хел намуна бошанд, ҳамин чиз сабқат бигиранд, як сабақи зиндагӣ бигиранд, як зиндагии хуб агар ҷорӣ кунанд, бисёр хуб мешавад. Қатъи апай Валентина 32 солае, ки ҳамсояям. Оли ман нагуфтам, ки нашунавидам, ки гуфта боша, ки маро Тоҷикистон намефора, барое ки фақат вақташ хушай. Аз Тоҷикистон бисёр миннатдора ай халқи мо. Таджикистан сейчас у меня уже вторая родина. Здесь мои дети родились, здесь мои внуки родились. Дети выучились здесь, все образование получили. Это уже моя вторая родина уже получается. Фотеҳи Ниёзӣ дар романи «Ҳар бешагмон мабарк холист», ҳамун қаҳрамони асосӣ Сафар Одинаев гаштаву баргашта мегӯфт, ки бачам, ба ору номус бош, хизматгори халқи худат бош. Фарзанде, ки ба ору номуси халқи хеш хизмат мекунад, ҳеҷ гоҳ залилати хор намешавад, дӯстдори халқи ҳамсояву давлати худаш мешавад. Внуки сейчас маленькие у нас, самый старший только и на третий класс заканчивает. Ну, хотя бы До их свадьбы дожить хотя бы, до старших. Ну, чтобы мир был на земле, конечно, обязательно, и чтобы никаких войн не было, не повторялось, чтобы это все страшно. Это война, это все страшно, это мы здесь уже пережили один раз. Не хочу. Мир, счастье, чтобы было на земле, везде, везде. В каждом доме, и на земле, в мире, во всем мире.